ассалому алайкум тамошобинони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад. дӯстони азиз, мо ҳама медонем ки қариб 99% муҳоҷирон ба Русия ба он хотир меоянд ки пул кор карда ба хонаҳояшон равон бикунанд. Вале мутаассифона қариб зиёди муҳоҷирон намедонанд ки роҳи арзон ва қулай ва ҳамчунин роҳе ки аз хона набаромада ба Тоҷикистон пул равон карда мешавад вуҷуд дорад. ва мо имрӯз дар бораи яке аз ҳамин системаҳои интиқоли маблағҳо ки хело арзон аст, қулай аст, бо шумо суҳбат мекунем. ва ин системаи Золотая корона мебошад ки шумо метавонед приложенияашро дар телефонҳои худ скачат карда дар куҷое ки набошед дар давоми 2 дақиқа дар ивази 1 рубл ба ватан пул равон кунед. 1% не, дар ивази 1 рубл. хуб дӯстони азиз, биёед ман якчанд хубиҳои ин приложенияро ба шумо мефаҳмонам ва якҷоя приложенияи Золотая коронаро дар телефонҳои худ скачат карда якҷоя як бор пул равон мекунем ва мебинем ки чӣ хел дар ивази 1 рубл мешавад ки ба Тоҷикистон пул равон бикунӣ. хуби якумаш дар ин аст ки шумо дар давоми 2 дақиқа ба Тоҷикистон метавонед пул равон кунед. яъне шумо барои пул равон кардан дигар ба связной ё ин ки ба Евросет намеравед. ҳамаги приложенияро дар телефони худ скачат карда дар давоми 2 дақиқа фарқ надорад шумо дар куҷое ки набошед метавонед ба ватан пул равон кунед. хуби дуюмаш ин аст ки барои равон кардани пул комиссияаш нисбат ба дигар системаи интиқоли маблағҳо хело арзон мебошад, яъне шумо метавонед дар ивази 1 рубл ба Тоҷикистон пул равон кунед ва ман ҳоло ба шумо нишон медиҳам ки шумо бояд чӣ кор кунед. биёед акунун приложенияи Золотая коронаро дар телефонҳои худ скачат мекунем ва ман ҳатман ссилкаашро дар описанияи видео мемонам, шумо ҳатман дар омада скачат кунед. пеше ки ба шумо бигӯям ки барои истифода намудани ин приложения ба шумо телефон лозим мешавад ва ҳамчунин корти бонкӣ. шумо ҳарду инҳоро истифода бурда метавонед ба воситаи приложенияи Золотая корона дар ивази 1 рубл ба ватан пул равон кунед. ба App Store ё ин ки ба Play Market ворид мешавем ва дар боло менависем Corona Pay ё ин ки Золотая корона ё ин ки денежни переводы ва поиск мекунем. ба мо мана ҳамин барномаро пешниҳод мекунад, яъне мебарорад. хоб каме сабр мекунем, скачат мешавад дар телефонамон барнома ва баъдан установка мешавад. хоб телефони мо да установка шуд. Открытро зер мекунем. забонро дар инҷо интихоб мекунем ва ба мо дар инҷо пешниҳод мекунад ки рақами телефони худамонро бояд дар инҷо бинависем. хоб рақами телефонро менависем. баъдан получит код. дар телефони мо SMS омад бо кодро низ мезанем. шумо ягон перевод надоред, перевести. дар инҷо аз мо пурсида истодааст ки картае ки шумо мехоҳед истифода кунед маҳсулоти банкҳои кадом давлат аст, Россия ё ин ки Қазоқистон. маълум аст ки картаҳои мо ҳамааш аз Русия аст. мо Русияро зер мекунем ва далеро дар инҷо бошад. мо ба он давлате ки мехоҳем пул равон кунем ҳамон давлатро интихоб мекунем. дар ин графаи навбатӣ мо чанд маблағ бояд равон кунем онро менависем ва валютаро интихоб мекунем: доллар, евро ё ин ки рубл. хуб дӯстони азиз, дар инҷо мутаваҷҷеҳ бошед ки ба шумо як чизи бисёр лозимро мегӯям. бубинед, мо аввалин бор аст ки пул равон мекунем ба воситаи приложенияи Золотая корона. барои ҳамаи онҳое ки аввалин бор пул равон мекунанд дар ана инҷо промокод пешниҳод карда мешавад. яъне шумо метавонед дар инҷо промокод бинависед, ягон промокоде ки аз ягон ҷо шумо гирифтаед ё ин ки ба шумо додаанд. масалан, барои мо аз худи Золотая корона як промокод доданд ки мана ҳамин промокодро истифода барем ва ба шумо низ тавсия бидиҳем ки шумо мана ҳамин промокодро истифода баред. хубии промокод дар он аст ки шумо ба воситаи мана ҳамин промокод метавонед ки
ҳар маблағе ки мехоҳед ба ватан равон кунед комиссияаш 1 рубл бошад. хоб ҳоли биёед мебинем ки ҳамин промокод чӣ хел истифода карда мешавад. ва дафъаи дуюму сеюм барои шумо ман ҳамин ҷое ки промокод навишта шудааст ҳамин графа нест агар шумо дафъҳои минбаъда пул равон кунед, вале чӣ хел кунем ки дафъҳои минбаъдаам бори шашум, бори ҳафтум, бори даҳум ҳатто дар ивази 1 рубл ба хонаамон пул равон кунем. ман айнан ҳамин чизро барои шумо ҳоло нишон медиҳам. расчитат. бубинед дӯстони азиз, мо хостем ки 1000 рубл равон кунем, комиссияш шуд 1 рубл. биёед дӯстони азиз ҳаминро мо дигар мекунем. 1000 рубл нею 10000 рубл ҳисоб мекунем ва мебинем ки аз 10000 ҳам 1 рубл мегирад ё ин ки дар 10000 комиссияш зиёдтар мешавад. хуб дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед аз 10000 ҳам комиссияш 1 рубл аст. ва ин ҳамин хел аст. чӣ 10000 бошад, чӣ 30000 бошад, фарқ надорад. комиссияш мешавад 1 рубл барои ин ки мо промокод истифода кардаем. хуб дӯстони азиз, мо биёед ҳоло 1000 рубл равон мекунем. то равон кардан чӣ хел код мебарояд ҳамашро ба шумо нишон медиҳам. ва ҳатто онро ҳам нишон медиҳам ки чӣ хел кунем ки ҳар боре ки ба ватан пул равон мекунем комиссияш 1 рубл бошад. агар шумо промокод истифода накунед комиссияш барои шумо 1% мешавад, яъне ки аз 1000 рубл 10 рубл мегирад. ва дар графаи навбатӣ бояд мо рақами телефони получател, яъне оне ки дар Тоҷикистон пули моро қабул мекунад, бояд мо рақами телефони он касро бинависем дар инҷо. ва дар графаи навбатӣ бошад фамилияшро менависем, дар ҷои сеюм номашро ва дар ҷои чорум отчестваашро. отчества ҳатмӣ нест, агар набошад ҳеҷ гап не, наменависем. хуб, зер мекунем дале. дар графаи навбатияш мо бояд ному фамилияи худамонро бинависем, яъне он равонкунанда кист. ман ҳастам Ҳабибулло. дар ин ҷо барои мо пешниҳод мекунад ки тафтиш кунед як бори дигар, агар ягон хатогӣ бошад ҳоло ҳам сари вақт аст ки ислоҳаш кунем. дар боло мебинем равон мекунем ба Тоҷикистон, дуруст аст, пули мо 1000 рубл аст, агар дар ин ҷо ягон камбудӣ бошад редактировать, яъне ки изменид, яъне ислоҳот ворид мекунем, дигаргун месозем. агар дуруст аст даст намерасонем ва поёнро нигоҳ мекунем. получатель. хуб, рақами телефонаш ҳамин. агар хато бошад редактировать мекунем, агар хато набошад ҳеҷ гап не. ва ҳамчунин отправитель ман Қурбонов Ҳабибулло, рақами телефонам дуруст аст, редактировать намекунем, яъне ҳамааш дуруст аст ва далеро зер мекунем. дар қадами навбатияш барои мо пешниҳод мекунад ки мо картаи худро рақамҳояшро бинависем ва дар поёнаш моҳ ва соли тамомшавии муҳлати картаамонро менависем. дар ин ҷо бошад 3 рақами охир аз пушти картаамонро менависем. баъдан ин ҷоро зер мекунем, яъне аплатид. хуб дӯстони азиз, қадами охиронаш. дар ин ҷо дар телефони мо смс мебиёяд ва мо ин смси тасдиқӣ аст, яъне подтверждат мекунем мо ки дар ҳақиқат ҳамин оператсияро ман худам карда истодаам. онро ҳам ки навистем, баъдан боз пахш мекунем отправить. ва чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, маблағи мо ба Тоҷикистон равон карда шуд. мана аз ҳамин ҷо мо метавонем ки ин маблағро падилитса кунем тариқи WhatsApp, Viber, фарқ надорад, ба он дӯстамон, яъне ки ба он хонаводаамон ки дар он ҷо бояд ин пулро бигирад, ба онҳо мо кодро равон мекунем. ва акнун ҳоло ман ба шумо нишон медиҳам тарзи дигарашро. дӯстони азиз, агар мо такроран пул равон кунем, ин такроран равон карданаш хело осон аст, чунки мо бори аввал равон кардем, бисёри ҷойҳо яъне подтверждат кардан лозим буд. ба ҳамин хотир биёед акнун такрор мебинем ки агар мо намедонам пас аз 1 рӯз ё ин ки пас аз 1 моҳ агар боз хоҳем ки ба ҳамин нафар пул равон кунем, бубинед ки чӣ хел осон аст. рафтем дар болои номаш як бор зер мекунем
نام و فامیلیا و همه چیز بودگیش میبروید و ما پافتور رو زیر میکنیم. پافتور. خوب دوستانی عزیز، در اینجا نشان داده شده است پول روان کرده پیشینه‌مون. ما در بین اکران یک بار زیر میکنیم و سوم رو عوض میکنیم. مثلا 5000 روبل. بیاید این دفعه 5000 روبل روان میکنیم تا اینکه به من هم پرومو کد بدهد و من به شما نشون بدهم که چه پرومو کد داده می شود و شما اون رو در کجا باید ببینید، چه گرفته به دیگرها نیز تقسیم بکنید. خب 5000 روبل. ببینید دوستان عزیز که مثل پیشتر در اینجا برای پرومو کد رو نویساندن جای نیست، چون که پرومو کد یک بار داده می شود به هر یک نفری که این برنامه رو اسکچت میکند. و اگر من پیشتر پرومو کد می داشتم به دیگران تقسیم می کردم، دیگران پرومو کد من رو استفاده می بردند، من صاحب کوپون می شدم و اینجا می توانستم کوپون خود رو استفاده ببرم. یعنی که کوپون هم مثل پرومو کد است که می توانید در عوض 1 روبل پول خود رو به وطن روان کنید. راست شدت. چطوری که می بینید اگر ما کوپون نداشته باشیم 50 روبل گرفته شد از 5000، یعنی که 1%. خب با این استریلکا زیر میکنیم. ببینید در اینجا کارت رو نوشتن، وقتی تمام شوی کارت رو نوشتن، خلاصه همه این چیزها علاقه سخرانیت شده است. فقط شما چیکار میکنید؟ تنها نوشتن 3 رقمی که در پشت کارت شما است و به همین پول رو ما روان میکنیم. خوب دوستانی عزیز، مانا قدمی آخران یعنی پتویجدت کردن با SMS. ما اون رو می نویسیم 78 17 35 отправить. مانا دوستانی عزیز، این دفعه دوم که ما از 5000 زیاد روان کردیم. چطوری که شما میبینید برای من پرومو کد دادند. دیدید در این باری بالا پرومو کدی که برای من داده شد به هر یک تای شما هم همچنین پرومو کد داده می شود. شما آن همین پرومو کد خود رو در کامنتاریا ها، در فیسبوک، در ادناکلاسنیکی، در همه جاها بنویسید تا اینکه از پرومو کد شما استفاده ببرند و به شما کوپون بیاید. وقتی که به شما کوپون می آید شما می توانید که مثلا برای شما اگر 10 تا کوپون بیاد شما می توانید 10 مرتبه با کمیسیون 1 روبل به وطن پول روان کنید. دوستانی عزیز، من پرومو کد من فکر میکنم که شما پول را فهمیدید. حتی در اینجا برای پدیلیت کردن پرومو کد جای هست، من هم خیلی زیر میکنید و میتوانید طریق واتساپ، ایمو، وایبر، کانتکت، فیسبوک، هر کجا که خواهید، هر واسطه که خواهید پرومو کد خود را پدیلیت میکنید. دوستانی عزیز، ما خیلی که در اینجا میبینیم استوریای ما 2 تا شد. یک بار 1000 روبل روان کردیم و یک بار دیگر 5000 روبل روان کردیم. وقتی که شما از 5000 روبل زیاد روان کردید به شما پرومو کد داده می شود و پرومو کد خود رو حتما به همه تقسیم کنید تا اینکه دیگران استفاده ببرند و شما نیز صاحب کوپون شوید و هر دفعه که به وطن پول روان میکنید کمیسیش 1 روبل باشد. بیایید کمی درباره فونکسی‌های این کمی شناس میشویم. بیایید از همین طرفی دستی راست سر میکنیم. من همین ناسترویکا رو زیر میکنیم. در اینجا میبروید کارتا. در اینجا کارت ما رو نشون میدهد که ما کدام کارت رو یعنی سخرانی کرده ایم و همیشه به همین کارت پول روان میکنیم. در اینجا زبان ها است، میتوانیم هر زبانی که برای ما لازم است اون زبان رو انتخاب کنیم. سکیت کی در اینجا باشد درباره کوپون گفته شده است و همچنین درباره پرومو کد. شما اینجا در آمده از اینجا پرومو کد خود رو میبینید هر وقت که خواهید. خب اخیران این باشد اینفورماسیا یعنی معلومات درباره ورسیای همین اپلیکیشن. حالا باشد ما ورسیای 3.0.1 رو استفاده برده استادیم. خب دوستان عزیز، در اینجا پاموش یعنی که جایی هست که ما میتوانیم با کال سنتر مراجعت کنیم.
масалан саволҳо дар ин ҷо бисёр ҳастанд, ки аллакай ба ин саволҳо ҷавобҳо гардонида шудааст. Как отправить перевод? Чӣ хел пулро равон кунем? Мана дар болояш ки зер мекунем, пулра чӣ тавре ки ман шуморо нишон додам, айнан ҳамон хел дар ин ҷо ҳам гуфта гузаштааст. Ва агар шумо ҳеҷ чизро нафаҳмидед, метавонед ана ин трубка ки ҳаст, зер мекунед дар болои трубка ва метавонед бо алоқа бароед ба колл-центр ё ин ки смс нависед ё ин ки занг бизанед. Ҳамчунин метавонед бо WhatsApp муроҷиат кунед ва бо Telegram. чӣ тавре ки шумо дидед, мо приложенияро скачат кардем, истифода бурдем, дидед ки чӣ хел қулай аст, осон аст ва ҳам хуб аст. Дар ивази 1 рубл мешавад ки пул равон кунед. Ман ба шумо тавсия метиҳам ҳатман скачат карда истифода баред ва ҳамчунин промокоде ки ман ба шумо гуфтам, онро низ дар описанияи видео мемонам, онро истифода баред ва промокодҳои худро низ тақсим кунед, чунки то ин ки ба шумо низ купон биёяд. Ва ҳамчунин дӯстони азиз, хубиҳояшро шумо медонед ки дигар рафта дар он ҷойҳо навбат намеистед. Дар зери ин видео ҳатман лайк мегузорем, ба дигарон низ тақсим мекунем ки аз ин хубии приложения истифода баранд. Ба шумо бошад барори кор мехоҳем.